Окей? Окей. Вот, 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 вот. Здравствуйте. Ай. Флотова. Ина Рӯзибеки Файзалӣ. Як, ду, се. Дусмуро, гап зан ягон чи? Хай, короче, ино мушкил. Ме акай Нусрат хити хай сурат гирифтем, короче, инҷо ҷои чиш буда, фотошо хӯрдем, ба маза буда. Гап нест. Рафтем хона. Отшатави ака Ҷамшид. Насам нем ҳама инҷа чанд одами бародаро мебинем, барои ресторан даромадан рон кардагиан, оз навбатшон расидагӣ нест.